аллоҳ мегӯяд: эй фарзанди одам, ман шуморо бар абас насохтаам ва шуморо беҳуда наофаридам. ман бепарво нестам ва ҳама чизро дар бораи шумо медонам. чизеро ки ман дорам, шумо ҳеҷ гоҳ ба даст намеоред. бесабр дар он чизе ки барои шумо нофорам аст барои қаноатмандии ман. ва шумо дар итоат сабр кардан осонтар аст, назар ба он ки ба ман нофармонӣ кунед. ва шумо тарки гуноҳҳо осонтар аст, аз он ки аз ман аз азоби дузах бахшиш пурсидан. азоб кашидан дар ин дунё осонтар аст барои шумо, назар аз азоб дар он дунё. эй фарзанди одам, ҳамаи шумо гумроҳ ҳастед, магар он касоне ки ман онҳоро ҳидоят кунам. ҳамаи шумо бадкунандагон ҳастед, магар онҳое ки ман онҳоро аз ин кор нигоҳ доштам. шумо бадиро тарк карда ба ман тавба кунед ва ман шуморо мебахшам. сирри худро аз ман пинҳон надоред, ки ҳамаи сирҳои шумо ба ман ошкор аст. лайк мону ба канал обуна шав. инро кардан ту на танҳо наварҳои ҷолиб мебинӣ, балки сабаби паҳн гаштани дини ислом мешавӣ.